Моҳорибаҳои омехта имрӯзҳо дар байни кӯдакону наврасон ва ҷавонон хеле машҳур гаштаанд. Аз ин ҷост ки дар мусобиқаҳои кушоди моҳорибаҳои омехта варзишкорони намудҳои бокс, греплинг ва куштӣ низ ширкат намуда маҳорати худро сайқал медиҳанд. дар мусобиқаи навбатии санъати моҳорибавӣ ва моҳорибаҳои омехта ки бо ташаббуси федератсияи ин намуд ва дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурӣ баргузор гардид, теъдоди зиёди варзишгарони наврас иштирок доштанд. ташкилкунандагони ин мусобиқа ба масъалаи бехатарии варзишгарон диққати махсус равон намуда ба рафти моҳорибаҳо тағйиротҳои муайяне ворид сохтанд. варзишгарон бо лавозимоти махсус, дастпӯшакҳо ва кӯлоҳҳои махсус вориди майдон мешуданд, то ки ҳангоми мусобиқа аз латҳорӣ эмин бошанд. ҳамчунин расондани баъзе зарбаҳои хатарнок низ маънӣ карда шуд. рафти мусобиқа нишон дод ки чанде аз варзишгарон усулҳои ҷолиби таеквондо, греплинг, бокс ва намудҳои гӯштинро хеле моҳирона истифода мекунанд. имрӯз мо мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба намуди моҳорибаҳои омехта гузаронда истодаем бахшида ба рӯзи президент. ҳадафи асосии федератсия рушди моҳорибаҳои омехта дар Тоҷикистон ва баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон мебошад. ҳамчунин мо мақсад дорем ки варзишгарони беҳтаринро ёфта бо машқ дода, тамрин дода ба мусобиқаи байналмилалӣ тайёр кунем, ки рафта парчами азизамонро дар мусобиқаи байналмилалӣ баланд бардорад. ба қавли мураббиён, бисёр варзишгароне ки дар мусобиқаи кушоди моҳорибаи омехта ширкат доштанд, аслан дар гурӯҳи дигар намудҳои варзиш низ тамрин доранд ва иштирок дар ин сабқатҳо барояшон касби таҷрибаи бештари мусобиқавӣ имкон мебахшад. федератсияи санъати моҳорибавӣ ва моҳорибаҳои омехта тасмим гирифтааст, ки дар ояндаи наздик низ чунин мусобиқаҳои ҷолибро барои ҷавонону варзишгарони касбӣ баргузор намояд.